ширкатҳои воридкунанда ва тоҷири маводи сӯхт дар тӯли як ҳафтаи ахир қимати гази моеъро то 40 дирам афзоиш доданд. ҳоло дар аксари кӯли нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар шаҳри Душанбе нархи 1 литр гази моеъ 4 сомониву 30 дирам ва дар ҳама нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории ширкати Газпромнефт Тоҷикистон 4 сомониву 40 дирам ва мушоҳида мерасад. масъулони ин ширкатҳо аз шарҳи сабабҳои афзоиши қимати гази моеъ бо баҳонаҳои мухталиф худдорӣ мекунанд. аммо бархе аз кормандони ин ширкатҳо дар суҳбатҳои бидуни навор таъид мекунанд ки монополия дар воридоти маводи сӯхт боиси ба ҳар қимат муқаррар кардани нархи маводи сӯхт ба хусус гази моеъ шудааст. ба қавли онҳо ширкатҳои воридкунанда бо манзури афзоиши талабот ба гази моеъ қимати онро дар таи як моҳи ахир 2 дафъа афзоиш додаанд. афзоиши қимати гази табиӣ махсусан ба даромад аз мусофиркашонӣ зарбаи сахт задааст. албатта ин қиматшавӣ ҳамаро таъсир мерасонад. як манда не ҳамаро. дар тоҷикистон аксари нақлиёти хурду бузург дар баробари бензин аз гази моеъ истифода мебаранд, бахусус нақлиёти мусофиркашонӣ ва борбар. ба ҳамин далел болоравии қимати гази моеъ ба ҳама маҳсулоти бозор ҳам таъсир мегузорад ва сокинон мегӯянд ки чанд рӯз баъд болоравии нархи ҳама маҳсулот бахусус маводи ниёзи аввалияро мушоҳида хоҳанд кард. дар тоҷикистон ширкатҳои аслии воридкунандаи маводи сӯхт аз қазоқистону русия ба кишвар Газпромнефт Тоҷикистон ва Фароз номбар мешавад. ин ширкатҳо ҳиссаи аслии бозори маводи сӯхт, гази моеъ ва бензинро дар даст доранд. ширкатҳои хурди дигар ва нуқтаҳои фурӯши маводи сӯзишворӣ маҳсулотро аз дасти дуввум, яъне аз ин ширкатҳо харидорӣ мекунанд. ва табиист сухани ниҳоӣ дар муқаррар кардани нархи маводи сӯхт дар Тоҷикистон аз сӯи ин ширкатҳо ироа мешавад.